Нақл аз Шайхулислом раҳматуллоҳи алайҳ аст, дар Минҳоҷус-сунна ва дар Маҷмӯи Фатово ҳам омадааст, гуфтанд, ки وليعلم أنه ليس أحد من الأئمة المقبولين عند الأمة قبولا عاما يعتمد مخالفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في شيء من سننه. Хуб бидон, ки ягон нафар аз имомҳои мӯътамад, он имомҳое, ки Аллоҳ таоло барои эшон қабули ом додааст, монанди имом Абу Ҳанифа, имом Бухорӣ, имом Молик, имом Шофиӣ, имом Аҳмад, ин шахсиятҳое, ки Аллоҳ таоло қабули ом додааст бар тамоми мусулмонҳо, ина хуб донед, ки ҳеҷ гоҳ инҳо қасдан ба мухолиф Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фатво намедиҳанд. Ҳеҷ гоҳ дидаю дониста бар хилофи ҳадиси Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам сухан намекунанд. دقيق ولا جليل, на дар корҳои бузург, на дар корҳои майда, ҳеҷ гоҳ ягон зарра қасдан хилофи Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам сухан намекунанд. فإنهم متفقون اتفاقا يقينيا على وجوب اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. Онҳо иттифоқ карданд, тамоми уламои ислом иттифоқ карданд, иттифоқи яқинӣ, бисёр иттифоқи яқинӣ, аниқ, дақиқ, ки ҳеҷ гоҳ воҷиб аст, гуфтам. Ба чӣ иттифоқ кардам? Ба ин ки воҷиб аст пайравӣ аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Вақте ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармон доданд ё як суханро гуфтанд, воҷиб аст, ки дар ҳамон эътиқод бошем ва ҳамон суханро иҷро кунем. Барои ҳама ҳатмӣ ҳаст. ولكن إذا وجد لواحد منهم قول قد جاء حديث صحيح بخلافه, лекин аз яке аз уламои мӯътамад, он уламое, ки Аллоҳ барои эшон қабули ом додааст, монанди имом Бухорию Абу Ҳанифаю Молику Шофиию Аҳмад ва дигарон олимҳое, ки Аллоҳ барои эшон қабули ом додааст, аз яке онҳо ягон сухане биёяд, ки хилофи ҳадиси саҳеҳ бошад, فلا بد له من عذر في تركه, аниқ дар ин ҷо як узре онҳо доранд. Барои чи сухани имом Молик ба сухани Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам зид омад ё сухани имом Аҳмад ба сухани Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам зид омад? Агар рафту зид биёяд, аниқ, ки онҳо дар ин суханашон узр доранд, маъзур ҳастанд. Дар китоби Рафъул малом ан аимматил аълом, рафъи маломат аз имомҳои бузургворҳо.